моҳи июл дар Тоҷикистон ҳарорати рӯзонаи ҳаво баланд мешавад. Дар моҳи дуюми тобистон июл дар Тоҷикистон ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳадди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шудааст. Дар давоми моҳи июл баландшавии ҳарорати рӯзонаи ҳаво дар назар буда, ҳаво дар водиҳо то 44, ноҳияҳои ҷанубӣ то 46, дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ то 38 дараҷа гарм мешавад. Бино ба иттилои Агентии обуҳавошиносии кишвар, дар вилояти Хатлон дар водиҳои ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳадди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда, дар водиҳо 26-32 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ то 24 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. моҳи июл дар водиҳои вилояти Суғ ҳаво то 28 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ то 19 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. Дар минтақаҳои кӯҳӣ, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва ғарбии Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳадди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда, ҳаво то 20-24 дараҷа гарм мешавад. Дар шарқи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво дар ҳадди меъёри иқлимӣ пешгӯӣ шуда, ҳаво 9-15 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. парди фен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Парди фен аз ширкати Вегафарм. Парди фен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.